Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ҳамаи шумо ба влоги мо. Мо деру боз дар влог набудем, ана акнун влоги худамонро худо хоҳад боз сар мекунем. Чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, аз оғоз кардани уборка, тозагии хона влогамро сар кардам. Ҳамаи қолинома барои шустани гилемҳо равон карда будам, овардам. Баъд дӯстони азиз, аз ин набуд кондитсионерҳо гирифтам барои шустани либосҳо. Беҳад бӯяшон нағз будаастам, хел меистад чанд рӯз. Баъд нархашам арзон. Термексама шакидам, баъд чангоша, болоша, гирдоша, матарафоша. дӯстони азиз, анҷа мехом ҳозир чӣ истифода мебарам крему духӣ барои шумо нишон диҳам. Анамин крем начной Mary Kay танҳо барои шаб ҳозирияш ба истифода бурсодам. 280 сомон харида гирдам. Ин бошад духи Diamond Brilliant аз Mary Kay. Инам чанд сол шуд уже аз ҳамин духи истифода мебарам. 320 сомон харида гирдам. Инам беҳад нағз стойки дӯстон. Аз ин духи ман истифода мебарам, беҳад бӯяш нозук, Hugo Boss дӯстони азиз 80 евро гирифта гирдам. ҳолиам истифода мебарам. Якташро тамом кардам, ана боз яктаи дигар заказ кардам, овардан. Беҳад як бӯи маҳин дорад дӯстонам, хел стойки. Камака тана бакунед, чанқа меистад. Баъд барои таги по аз ҳамин намуд крем истифода мебарам. Ина аз Age Beauty харида гирдам. Нархаш дар ёдам нест, лекин қимат набуд. Анамин чизҳоро ҳозираш ба истифода мебарам. Имрӯз хостам холодильникама ҷобаҷо кунам, чизоша тоза кунам дӯстони азиз. Ана чӣ хеле ки мебинед, ҳамаи маҳсулотое ки дар даруни холодильникам буд буровардам, дарунаша тоза карда шакидам. Ман бисёртар сабзию помидор ҳамин чизоя контейнерои шишагиба мемонам дӯстон. ҳамаи контейнерома шуштам мондам. Баъд харид карда гирдам шавҳарам. Аз пакеташ ҳоло набуровардам бисёр чизоя, барои он ки шиям фасудача омад, дарунашба баъд ҷобаҷо карда мемонам. Анам хеле ин гапҳо дӯстони азиз, барои чи ман чӣ қадар вақт дар YouTube набудам, ман будам дӯстони азиз, беҳад банд будам. Барои ҳамин гуфтам ки мо ҳастем дар YouTube, влогҳои худамонро мемонем. Ана духтарчаи манам ҳамаи подписчикони модараш ба салом мегӯяд. Ин як влогчаи майдаҳак буд, мини влог дӯстони азиз. Насиб бошад боз аз пагоҳҳои дигар влогҳои калон мемонем. Комментарияҳои шуморо интизорем дӯстони азиз. Лайку подписатсаро фаромӯш накунед. Ана холодильникам беҳад тоза шуд, ҳама чи порядок ҷошба. Ман худамам порядокро беҳад сахт нағз мебинам дӯстони азиз. Ҳар рӯз пачти дар хонаи ман уборка, тозагӣ. ҳай кӯдаки майда доштаги одамон мефаҳманд. Раҳмат, хайр.